кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании тоҷикистон аз ҳалокати як наврас дар канали ҳудуди душанбе хабар дод. бино ба иттилои манбаъ соати 15:25 рӯзи 26 май ба қисми навбатдории кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ғарқ шудани як навраси 13-сола дар канали дериватсионӣ дар ҳудуди қаламрави кӯчаи нодираи шаҳри душанбе хабар расидааст. бо дарёфти хабар дастаи махсуси зудамали наҷоти раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри душанбе ба ҷои ҳодиса сафарбар карда шуданд. маълум шудааст ки ғарқшуда 13 сол дошта сокини кӯчаи нодира бинои 97 ноҳияи исмоили сомонаи пойтахт будааст. ҳангоми гузарондани корҳои ҷустуҷӯю наҷот ки муддати 3 рӯз идома мекунад, билохира ғаввосон субҳи рӯзи 28 май соати 14:57 ҷасадро дар умқи оби канал пайдо карда ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. сабаби марги наврас маълум нест, аммо эҳтимолан аз беназорати волидону беэҳтиётӣ ва надонистани қоидаҳои шиноварӣ ғарқ шудааст, меафзояд манбаъ. хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон дар пресс-атиҷӣ.